Падару модара эҳтиром кун, дуоша бигир. Рӯзе мераванд, валлоҳи, қоматат мешикана, хонат бенур мешавад, торик мешавад зиндагит. Хеле ҳаёт дигаргун тағйир меёба, бесарпӯша мемонӣ. Боварам нест, падар, рафтиву хомӯш шудӣ, тарки мо кардиву бо хок ҳамоғӯш шудӣ. Хонаро нур агар буд, зи рухсори ту буд. Ай чароғи дили ман, аз чӣ ту хомӯш шудӣ? Баҳор омад, наёмад бӯи модар, шудам пазмони чашму рӯи модар. Намеарзад ҳазорон навдаи гул ба як тори сафеди мӯи модар. Бародари бузургвор, ба қадраш бурас, ки намеёбиш. Валлоҳи, қасам, да орзу мисли ман бар ин месӯзӣ, мехоҳӣ, ки як бор пайдош кунӣ, ай падарҷон, бугӯй, дигар намеёбӣ.